Барномаи иттилоотии «Пайғом» манзури шумост. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар Вазорати мудофиа ва қувваҳои мусаллаҳ таъин гардидаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Хусрав Бобозода аз вазифаи фармондеҳи қӯшунҳои хушкигарди Ҷумҳурии Тоҷикистон озод шуда, ба ин вазифа Раҳмоналӣ Сафарализода таъин гардид. Бо қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Сафарзода Ҷамшед Сафар муовини вазири мудофиа оид ба тайёрии ҷангӣ, Носирзода Одил Раҳмон муовини вазири мудофиа оид ба аслиҳа ва техникаи ҳарбӣ, Раҳимзода Музаффар Анвар муовини вазири мудофиа оид ба корҳои сиёсӣ ва тарбиявӣ ва Саидзода Бобоҷон Абдуқодир муовини вазири мудофиа оид ба ақибгоҳ ва Абдусаттор Шоҳиён сардори Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. Бо фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Собирзода Шамсиддин Маъруф фармондеҳи қувваҳои ҳарби ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ва Тоирзода Дилшод Амон муовини фармондеҳи қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуданд. Ҳамчунин ба вазифаҳои муовини аввал ва муовини сардори Ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, сардорони якчанд раёсату хадамоти Вазорати мудофиа ва Ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ, командирони баъзе қисмҳои ҳарбӣ, комиссарони ҳарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва намояндагони Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди созмонҳои байналмилалӣ ва дар назди сафоратҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якчанд кишвари хориҷӣ кадрҳои соҳибтахассуси ботаҷриба ва ҷавону корозмуда таъин гардиданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат аз вазъи ташвишовари минтақа ва ҷаҳон, афзоиши хатару таҳдидҳои терроризму ифротгароӣ ва дигар равандҳои пешгӯинашавандаи ҷаҳони имрӯза ёдовар шуда, шахсони ба вазифаҳои пурмасъулият таъиншуда ва ҳамаи ҳомиёни оромиву осоиши Тоҷикистони азизро ба хизмати содиқонаю софдилона ба ватан ва мардуми шарифи Тоҷикистон, тарбияи ҳисси баланди ватандӯстӣ, ҳушёрию далерӣ ва фидокорӣ дар вуҷуди муҳофизони ватан, баланд бардоштани омодагии ҷанги қувваҳои мусаллаҳ ва дар маҷмӯъ ба таҳкиму тақвияти қудрати мудофиаи мамлакат даъват намуданд. Бо ишора ба пешрафти бесобиқаи техникаю технологияҳои ҳарбию иктишофии муосир бори дигар таъкид гардид, ки хизматчиёни ҳарбӣ ва бахусус ҳайатҳои роҳбарию фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ низ бояд ба омӯзиши амиқи ду забони хориҷӣ баробари забони модарӣ ва аз худ намудани техникаю таҷҳизот ва технологияи муосири ҳарбию иттилоотӣ диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. Ба муносибати истиқболи сазовори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даромадгоҳи шарқии шаҳри Панҷакент гулгашти Абулқосим Фирдавсӣ бо тарҳи замонавӣ бунёд ва аз навсозӣ мешавад. Ба муносибати 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент гулгашт ва муҷассамаи Абулқосим Фирдавсӣ, ки дар даромадгоҳи шарқии шаҳр ҷойгир аст, навсозӣ мешавад. Тибқи лоиҳаи ангоравӣ сохтмони боғи фарҳангию фароғатии Абулқосим Фирдавсӣ дар буриши хиёбони Рӯдакӣ ва кӯчаи Саъдии Шерозии шаҳр дар масоҳати 7600 метри мураббаъ бо тарҳи нав пешбинӣ шуда, ба назар чун асбоби мусиқӣ тор менамояд. Боғ аз майдони пазироӣ оғоз шуда, бинандагон ба он тавассути дарвозаи муҳташам бо баландии 8 ва дарозии 14 метр, ки бо услуби меъмории миллӣ ва сутунпояҳои бузурги мармарин, нақшу ороиши миллӣ, намои муҷассамаҳои паҳлавонони достонҳои безаволи Шоҳнома оро дода мешавад, ворид мешаванд. Дар қисмати болои дарвоза навиштаҷоти «Боғи Абулқосим Фирдавсӣ» бо ҳуруфи тоҷикӣ кириллӣ ва форсӣ ҳаккокӣ мешавад. Роҳрави асосии боғ бо паҳноии 8 метр ва дарозии 75 метр бо нақшу нигори миллӣ аз сангҳои ороишии ватанӣ аз даромадгоҳи боғ то майдон гулчинӣ мешавад. Дар лоиҳа бунёди майдони даврашакл бо ҳудуди 30 метр ва сутунҳои гаронҳаҷми болордор бо рӯйпӯш аз сангҳои мармарини ватанӣ ба назар гирифта шудааст. Болотар аз майдон муҷассамаи Абулқосим Фирдавсӣ бо баландии 5,5 метр қомат меафрозад. Баландии зерпояи муҷассама 6,2 метр буда, дар паҳноии 3,4 метр бо сутунҳои зебо бо тарҳи таърихӣ ва навиштаҷоти Абулқосим Фирдавсӣ бо ду забон пешбинӣ гардидааст. Дар паси муҷассама деворнигораҳо бо баландии мухталиф аз 2,5 то 3,5 метр бо дарозии 34 метр барельеф нигораҳо аз намунаҳои саҳнаҳои достони безаволи Шоҳнома ва ашъори шоир дарҷ мешаванд. Аз қисмати чапи муҷассама муҷассамае аз рамзи Рустам бо Суҳроб аз достони ҳамноми Шоҳнома гузошта, дар қисмати дигари боғ ду ҳайкали аспи саманд чун тимсоли аспи Рахш ва дигар аспони ҷангии дар ин асари безавол тасвир шуда гузошта мешаванд. Дар атрофи муҷассама фаввораҳои зебо бо нишастгоҳҳои чӯбину мармарин ва суҳбаткадаи бузурги мармарин барои қироати Шоҳнома, яъне шоҳномахонӣ ба инобат гирифта шудааст. Дар лоиҳаи боғ ҳамчунин чароғпояҳои хурду бузург, сабзазоркунӣ, шинонидани дарахтони ороишии ҳамеша сабз, гулҳои мавсимӣ, курсиҳои нишаст, роҳравҳо, фаввораҳои хурди обнӯшӣ, даромадгоҳҳои хурди гулпӯш, қуттиҳои партов, гулдонҳо, панҷараҳои филизии иҳотавӣ, пандусҳо, роҳравҳои махсус барои ҳаракати одамони маъюб, обпошҳои худкор ва ғайра пешбинӣ гардидаанд. Ҳамаи ин дар маҷмӯъ маҷмӯаи ягонаи меъморӣ, фарҳангӣ, маърифатиро ташкил медиҳад ва бо бунёди он ба рӯҳи бузурги муаллифи Шоҳномаи безавол чун тимсоли дӯст доштани меҳан, ҳифзи марзу буми муқаддаси он, боло бурдани эҳсоси худшиносию ватандӯстӣ ва хизмати мондагори пешвои миллат дар роҳи эҳё ва бузургдошти таърихи ғановатманди миллат арҷ гузошта мешавад. Бояд гуфт, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо роҳнамоӣ ва ташаббуси пешвои муаззами миллат ҷиҳати арҷгузорӣ ва бузургдошти фарзандони барӯманди миллат корҳои шоиста анҷом дода мешаванд. Дастури пешвои миллат дар бораи нашри Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ ва ба ҳар як оила тақдим намудани он аз ҷумлаи ин ибтикороти ватандӯстона ба хотири тақвияти худшиносии миллат мебошад. Идомаи барнома. Дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ғамхорӣ намудан ба шахсиятҳои шинохта ва собиққадрони меҳнат мақоми хоса дорад. Аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода як гурӯҳ зодагони шаҳри Панҷакент, ки имрӯз дар пойтахти ватанамон кору зиндагӣ менамоянд, мавриди аёдат қарор гирифтанд. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Дар партави сиёсати инсондӯстона ва иҷтимоии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ чеҳраҳои намоёни кишвар, шахсиятҳои барӯманд, собиқадорони меҳнат мавриди аёдат ва ғамхорӣ қарор мегиранд. Дар ин раванд раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба манзили арбоби давлатӣ, доктори илмҳои иқтисодӣ, профессор, корманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқ раиси комиҷроии шаҳри Панҷакент Абдусаттор Ҷабборов ва доктори илмҳои санъатшиносӣ, узви Иттифоқи композиторони Тоҷикистон профессор Аслиддин Низомовро дар шаҳри Душанбе мавриди аёдат қарор дод. Нахуст раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо Абдусаттор Ҷабборов як суҳбати самимона доир намуд ва изҳор дошт, ки хизматҳои онҳо барои мардуми кишвар аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакент шоистаи зикр аст ва аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нисбат ба нафароне, ки дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ саҳми арзанда гузоштаанд, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. Ба Абдусаттор Ҷабборов тӯҳфаҳои пулию молӣ тақдим гардид. Аз ин ғамхорию меҳрубонӣ Абдусаттор Ҷабборов хеле хурсанду сарфароз гардид. Ҳамин худатон ба барори кор ҳамин кори шумо ки бо барор шуд, кори тамоми мардуми Панҷакент бо барор мешавад. Саломат бошед. Ҳама вақт мо мана чанд соле ки шумо медонем, ҳамин Коратон нағз рафт. Ба раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ва ҳайати ҳамроҳонаш, ки ба дидорбинии ӯ аз шаҳри Панҷакент ба шаҳри Душанбе омаданд, арзи сипос кард ва изҳор дошт, ки дар давраи фаъолияти кориаш аз идораи кишоварзии шаҳри Панҷакент, Кумитаи шаҳрии ҳизб, Комитети назорати халқӣ, Комитети иҷроии Шӯрои депутатҳои халқи шаҳри Панҷакент, вакили Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, мушовири давлатии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамаи ҷаҳду талошҳо ва донишу таҷрибаи хешро барои рушду ободӣ ва некӯаҳволии мардум равона кард, ки аз тақдири хеш меболад. Дар ҷараёни мулоқот ва суҳбати самимона бо доктори илмҳои санъатшиносӣ профессор Аслиддин Низомов, раиси шаҳри Панҷакент ба фаъолияти ӯ ҳамчун мутахассиси варзидаи соҳаи фарҳангу ҳунари тоҷик баҳои баланд дод ва таъкид кард, ки чунин шахсиятҳои номвар зодагони шаҳри бостонии Панҷакент ҳамеша таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхории мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор доранд. Дар навбати худ профессор Аслиддин Низомов ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода барои чунин таваҷҷӯҳ ва меҳрубонӣ миннатдории самимии хешро баён кард ва изҳор намуд, ки пас аз хатми омӯзишгоҳи мусиқии Ленинобод, шӯъбаи мусиқии Шарқи консерваторияи давлатии Тошканд давоми бештар аз 50 сол фаъолияти хешро ба соҳаи санъати мусиқии тоҷик бахшида, рисолаҳои номзадӣ ва докториашро аз рӯи мавзӯъҳои шашмақом ва суфизм дар фарҳанги мусиқии халқҳои тоҷик ва Осиёи Миёна дифоъ кард. Мавриди зикр аст, ки аёдати шахсиятҳои шинохта Абдусаттор Ҷабборов ва Аслиддин Низомов барои эҳтиром гузоштан ба чунин шахсиятҳои намоён ва тарбияи наслҳои имрӯза аҳамияти басо калон дорад. Дар ҷараёни аёдати шахсиятҳои шинохта сокинони шаҳри Душанбе раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқро муовини директори корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқонии шаҳри Душанбе Мастон Шарипов ҳамроҳӣ намуда, ба раиси шаҳри Панҷакент барои таваҷҷӯҳу ғамхорӣ нисбат ба собиқадорони меҳнат сокинони шаҳри Душанбе арзи сипос намуд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Солҳои охир ба бар намудани сару либоси бегона, ки хоси фарҳанги қадима ва одобу ахлоқи тоҷикон нест, ҷомеаро ба ташвиш овардааст. Бо пешниҳоди гузориши навбатӣ умед мекунем, ки духтарону бонувони тоҷик аз бегонапарастӣ даст мекашанд ва сару либоси зебои тоҷиконаро интихоб менамоянд. Тоҷикон яке аз миллатҳои қадима дар ҷаҳон ба шумор рафта, бо таъриху фарҳанги бостонии хеш шӯҳрати бузургро доро мебошанд. Яке аз нишонаҳои фарҳанги миллии мо эҳтиром гузоштан ба сару либоси тоҷикона мебошад. Дар масири таърих либосҳои тоҷикона бо талаботи замони худ тағйир ёфт, вале асолати хешро гум накард. Имрӯз ҷаҳониён ба либосҳои қадима ва муосири тоҷикон, ки аз атласу адрас, чакан ва дигар матоъҳо дӯхта шудаанд, бо ҳавас нигоҳ мекунанд. Дар доираи чорабиниҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар сол бо мақсади рӯй овардан ба либоси миллӣ фестивалҳои атласи тоҷик, чакан ва аксияҳои тоҷикона мепӯшем гузаронида мешавад. Мутаассифона ҳастанд занону духтароне, ки ба бегонапарастӣ рӯй оварда, бештар сару либоси аз фарҳанги мо дурро ба бар мекунанд, ки ин хоси миллати кӯҳанбунёди тоҷик нест. Онҳо бештар ба филмҳои кишварҳои хориҷӣ, либоспӯшии сарояндагону раққосаҳо тақлид намуда, ба фарҳанги либоспӯшии тоҷикона ва тафаккури наслҳои ҷавон таъсири бад мерасонанд. Бори дигар аз бинандагон хоҳиш менамоем, ки ба либосҳои миллии тоҷикона назар андозанд ва ҳеҷ гоҳ духтарону бонувони мо либосҳои нимбараҳна ва таҳқиромезро ба бар накунанд. Мо бояд таблиғгари фарҳанги қадимаи мардуми тоҷикро бо пӯшидани либосҳои миллии тоҷикона исбот намоем. Паёми навини асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳнамо ва боиси зиндагии осоишта, оғози инкишофи тамоми ҷанбаҳои ҳаёти ҷумҳурӣ барои соли равон мебошад. Нишондиҳандаҳое ки дар паёми имсола ироа гардиданд, барои боз ҳам беҳтару шоиста намудани зиндагии мардуми Тоҷикистон бахшида шуда, бори дигар аз он шаҳодат медиҳад, ки шиори Пешвои муаззами миллати мо таъмини зиндагии шоиста ва неку аҳволии мардумӣ буда, ба халқ содиқона хизмат кардан аст. Мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи барномаи мо. Мо бо кормандони корхона паёми ҷаноби олии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳуриро тамошо карда, пас аз он дар маҷлиси алоҳида онро муҳокима кардем. Аз ҷумла он чизҳое ки ҷаноби олӣ дар Маҷлиси Олӣ дар паёмашон ба Маҷлиси Олӣ гуфтанд, бисёр чизҳои нав, бисёр чизҳои пешраванда, бисёр тафовутҳои байни ҳолати пештара аз байн мебарад. Аз ҷумла қабули технологияи нав, истифодаи кортҳо, муомилаи ғайринақдӣ, зиёд кардани маоши коргарон, зиёд кардани нафақаи нафақахӯрон бисёр бо эҳтироми зиёд қабул карда шуд. Ҷаноби олӣ гуфтанд, ки бо истифодаи технологияи ҳозири замон, муомилаи ғайринақдӣ, истифодаи кортҳо ҳам вақти одамон сарфа мешавад, ҳам муомилот осон мегардад ва ҳам он маблағе ки дар банкҳо ҳаст ба давлат фоида меорад. Аз ин истифода бурда тамоми кормандони мо ба корди Душанбе Сити гузаштанд ва маблағи худро ҳозир аз бонк бо кортҳои худ мегиранд. Дуюмаш зиёд кардани маоши кормандон ва нафақахӯрон. Ҳозир яке аз қабати камҳимояи ҷамъият ин нафақахӯрон ҳастанд. Дар замоне ки буҳрони иқтисодӣ авҷ гирифта истодааст, зиёд кардани маоши онҳо хеле назаррас ва айни муддао буд. Ғайр аз ин зиёд кардани кормандони маориф ва тиб низ бисёр моро хурсанд кард. Идомаи барнома. Ҳар сол бо наздик омадани моҳи шарифи Рамазон нархи молу маҳсулот, махсусан маводи хӯрокворӣ дар бозору мағозаҳо боло меравад. Дар ин бора таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. Ҳамасола дар арафаи моҳи шарифи Рамазон баландравии нарху наво дар бозорҳо баръало ҳис карда мешуд. Дар ин раванд ҳайати эҷодии телевизион тасмим гирифт, то аз ҳолати кунунии нарху наво, сатҳу сифати маҳсулотҳои ниёзи аввал ҳангоми фурӯш, муомилаи соҳибкорон бо мизоҷон гузорише омода созад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки баъзе аз маҳсулотҳо аз ҷумлаи орд, равған нисбати ҳамин давраи соли гузашта арзонтар буда, фоли нек аст. Ман соҳибкор Фурқат Қосимов, рӯзянди бо тоҷик матлуботи шаҳри Панҷакент. Он нархҳо ҳозира нисбат ба солҳои гузашта анча арзон. Ордо 280, 290 баланд аст, то 270 сума ҳаст. Равғанам арзона, равғанаи калон 8 килогаш 100 сомон, 5 литрош 4253 сомон, равғанаи семишкои 5 литрош 70 сомон. Қандаи сафед ҳозир 13 буд, 12 сомон шуд. Умед дорем, ки пеш ба моҳи шарифи Рамазон бо айна ҳаракат мекунем, бо нархҳо пасттар шавад. Маҳсулотҳои кишоварзӣ низ нисбат ба соли гузашта он қадар фарқкунанда нест. 18 сол бозор ҳама чиз ара ҳама чиза масалан аз дигарон нигоҳ кардам 20 дирам 30 дирам любой одам ба арзон карда додастам. Масалан ҳозир ҳама чиза масалан 300 процент ҳозир додам, ман дюним кардам, мардак ба додам, мана пеш там. Масалан картка масалан ҳозир масалан 4.70 омадаги 5 фурӯхтан дар кор, масалан 5 дирам пул монда, 5 фурӯхтан, 3 дирам пул монда фурӯхтан. 5 гирифтаст 4.70 4.80 додааст. Чунки инсоф доред, барака доред мегӯяд. Ҳамон ба хайри баракаи Худо метиҳад. Инсоф бошед, фақат Худои таоло шумо баям метиҳад, ман баям метиҳам. Ҳама ба бисёр шавад аст ки баракаи Худо метиҳад. Ҳама ба баробар шавад. Илоҳим халқи Тоҷикистони худи мо ҳаст ки ободӣ шавад, тинҷӣ шавад, меҳру оқибат гум нашавад. Нархи навол Рамазон мумкин тоғри ба толма паст мекунад. Шояд соҳибкорон дар моҳи шарифи Рамазон иқдоме созанду барои баландравии нарху наво кӯшиш насозанд. Бо ин амали худ метавонанд барои серғизову бо маҳсулотҳои тару тозаи кишоварзӣ оро додани дастурхонҳои сокинон саҳмгузор бошанд. Бемории ботулизм чӣ гуна беморист мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи мо бо сироятшиноси Маркази саломатии шаҳри Панҷакент Рӯҳатой Расулова. Ботулизм ин бемории шадиди вазнини сироятӣ ба ҳисоб меравад. Ботулизм аз калимаи лотинӣ ботулус гирифта шуда, маънояш ҳасибат мебошад. Барангезандаи ботулизм дар табиат васеъ паҳн гаштааст. Спораҳои ботулизм дар хок мавҷуд буда, аз он ҷо ба об, ба маҳсулотҳои хӯрока, ба меваю сабзавотҳо афтида, сипас ба организми одам дохил мешаванд. Барангезандаи ботулизм заҳре ҳосил мекунад, ки ин яке аз заҳрҳои пурқуввати бактериологӣ ба ҳисоб рафта, ба ҳаёти инсон ниҳоят хатарнок мебошад. Одам ҳангоми истеъмоли консерваҳое, ки дар шароити хонагӣ нодуруст тайёр карда шудааст, метавонад сироят ёбад. Нишонаҳои ин беморӣ ин ба тирашавии пеши чашмон, гирифтани овоз, аввал гирифтани овоз, баъд аз он тамоман гумшавии овоз, хушкшавии даҳон, фаромадани пилки чашмон. Бемор як предметро дуто мебинад, бемадорӣ, нутқаш нофаҳмо мегардад. Яъне хӯрок аз сабаби фалаҷ гаштани мушакҳо хӯроки моеъ аз бинӣ мерезад. Дар баъзе ҳолатҳо дилбеҳузурӣ ё ки қайкунию дарунравии кӯтоҳмуддат дар беморон мушоҳида карда мешавад. Вақте ки ғизои сироятнок ба организм дохил мешавад, аввал аз даҳон ба меъда, аз меъда ба рӯда дохил мешавад ва сипас аз он ба хун ҷабида шуда ба тамоми узвҳою системаи организм паҳн мешавад. Хусусан ба ҳамин заҳри ботулотоксин ин мотонейронҳои ҳароммағз ва мағзи дарозрӯя ниҳоят ҳассоснок мебошанд, ки дар натиҷа параличи мушакҳо, параличи узвҳои нафаскашӣ мушоҳида мешаваду ва сабаби марг гаштанаш мумкин аст. Ин беморӣ табобатшаванда аст. Дар сурати сари вақт табобат кардан, сари вақт муроҷиат кардан, ин беморӣ табобат мешавад. Ҳангоми ба ин беморӣ шубҳа кардан ё ки дар вақти ҳамин ягон ҳодисаи ин бемориро агар мушоҳида кунем, мо бояд ин беморро аввал ҳатман ба беморхона роҳхат доданамо лозим ё ки равона карданамо лозим аст. Ин беморон ба шӯъбаи эҳёи беморхонаи марказӣ бистарӣ карда мешаванд. Ёрии аввалине ки мо ба бемор расонида метавонем, ин ҳам бошад шустани меъда бо маҳлули гидрокарбонати натрий, ҳамон содаи хӯрокие ки истифода мебарем, бо ҳамон шустан лозим, то 10 литр об шустан лозим аст. Инчунин гузоштани ҳуқнаи тозакунанда бо ҳамин маҳлули сода. Инчунин додани ҳабби ангишти фаъол медиҳем ва инчунин дигар табобаташ ҳатман бояд баъди ҳамин корҳо ҳатман беморро бистарӣ намудан лозим аст. Табобати дигар дар беморхона гузаронда мешавад, ки ба ин беморон табобати махсус гузаронда мешавад, ба онҳо зардобаи зидди ботулизм гузаронда мешавад, антибиотикҳо дода мешавад ва дар муддати якчанд рӯз табобатҳои дезинтоксикатсионӣ гузаронда мешавад. Роҳҳои пешгирии ин беморӣ ҳар яке мо бояд техникаи ҳамин тайёр кардани консервҳое ки дар шароити хона тайёр карда мешавад бояд донем. Пеш аз ҳамун тайёр кардан бояд ҳатман таъмиз кардани, яъне стерилизатсияи банкаҳоро бояд дуруст кунем. Ҳама вақт аз меваю сабзавотҳои тару тоза истифода барем. Инчунин аз он консерваҳое, ки дар шароити хона тайёр карданду ба фурӯш бароварда шудаанд, харидорӣ накунем. Инчунин аз истеъмоли маҳсулотҳои консервагие, ки тайёр карда, бояд пеш аз истифода, вақте ки аз магазини аз мағозаҳо харидорӣ мекунем, бояд ба муҳлати тайёр кардани он аҳамият диҳем. Он зарфҳое, ки даҳанашон варамида мебошанд ё ин ки ба дарун қатъ шудагӣ мебошанд, ё ин ки дар вақти кушодан бо фишор кушода мешаванд, ҳамин консерваҳоро набояд истеъмол кунем. Дигар он ки ҳамин консерваҳои сироятнокшударо аз рӯи бӯй, мазза, шакл харид фарқ кардан ниҳоят душвор аст. Дар баъзе ҳолатҳо, дар ҳолатҳои ниҳоят кам, ҳамин консерваи сироятнокшуда маззаи панири талх ё ин ки равғани талхро медиҳад. Саломатии ҳар яки мо дар дасти худи мост. Агар озодаю ҳушёру тозакор бошем, ба ин бемориҳои сироятӣ набояд гирифтор шавем. Имрӯз яке аз чеҳраҳои шинохтаи шаҳри бостонии Панҷакент, собиқадори маориф Бобураҷабов Намоз дар синни 95 солагӣ аз олам даргузашт. Мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нисбати вафоти собиқадори маориф Намоз Бобураҷабов ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони шодравон тасаллият ва ҳамдардӣ баён менамоянд. Маъмурият ва кормандони ширкати Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент ба Мизроб Бобораҷабов нисбати вафоти падараш Намоз Бобораҷабов ҳамдардии амиқ ва тасаллият баён менамоянд. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. Хайр, шоду пирӯз.